икром улмасов сокини шаҳри Хуҷанд маҳаллаи Бофандаст. ӯ бо қарори суди шаҳри Хуҷанд ба муҳлати 5 сол аз озодӣ маҳрум шуд. судшуда барои пайваст шудан ба равияи динии Салафия айбдор дониста шуда аз соли 2010 инҷониб бо аъзоён ва пайравони ин равия ҳамроҳ гардида фаъолият кардааст. судяи суди шаҳри Хуҷанд маъруф Рустамзода ҳукми икром улмасовро баровард. улмасов икромҷон ашурбоевич бо моддаи 307 иловаи 3 қисми 2 кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шавад ва улмасов икромҷон ашурбоевич бо моддаи 307 иловаи 3 қисми 2 кодекси мазкур ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати 5 сол бо адои ҷазо дар калонияи ислоҳӣ дорои низоми умумӣ таъин карда шавад. муддати адои ҷазои улмасов икромҷон ашурбоевич аз 21 апрели соли 2018 ба ҳисоб гирифта шавад. чораи пешгирӣ нисбати улмасов икромҷон ашурбоевич дар намуди ба ҳабс гирифтан бетағйир монанда шавад. икром улмасов 44 сола буда оиладор соҳиби 3 фарзанд аст. судшуда соли 2010 бо яке аз роҳбарон ва паҳнкунандагони равияи динии Салафия шинос шуда аз ӯ оид ба ин равия маълумоти аввалин мегирад. баъди гирифтани маълумоти пурра бо ҷалби дигарон дар яке аз масҷиди ҷоме мунтазам ҷамоматҳои динӣ гузаронида аз ҳисоби намозгузорон аъзоёни равияи Салафияро мехост зиёд намояд. акнун ӯ пас аз эълон шудани ҳукми судяи суди шаҳри Хуҷанд метавонад давоми 10 шабона рӯз ба мақомоти болоӣ шикоят барад. аммо аз чеҳраи судшуда маълум буд ки ӯ аз ҳукми гирифтааш қаноатманд аст. бо ҳалномаи суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз 8 декабри соли 2014 равияи динии Салафия дар ҷумҳурии Тоҷикистон иттиҳоди экстремистӣ ифротгароӣ эътироф карда шудааст. икром улмасов бо вуҷуди огоҳ будан аз ин ҳалнома ки фаъолияти он дар ҳудуди кишвар манъ асту ҷавобгарӣ дорад, вай бо дигар пайравони Салафия чанд муддат дар ҳудуди ҷумҳурии Қирғизистон фаъолият кардааст. дар ҷумҳурии Қирғизистон ба равияи динии Салафия маҳдудият вуҷуд надорад. гузориши Манижа Исупова, Нуриддин Ҳакимов барои барномаи хабар.